салом дӯстон, рақобатҳо дар топ чемпионатҳои аврупоӣ бо маром идома доранд. Мо одатан аз рафти бозиҳо ба шумо навор пешниҳод мекардем, вале имрӯз тасмим гирифтем каме ба хабарҳои ҷолиб рӯй орем, то шуморо аз онҳо огаҳ кунонем. ҳатман тугмачаи обуна шуданро зер карда то охир бо мо бошед. ду мавсим пайи ҳамаи ин дастаҳо барои қаҳрамонӣ байни худ бозӣ мекунанд. ҳоло онҳо низ дар қатори фаворитҳо ҳастанд, ки ин мантиқист. Микел Артета кӯшиш мекунад ки муаллими худро аз таҳти тахт дур кунад, аммо ҳар дафъа ба ӯ камакак бахт намерасад. Масалан, дар мавсими гузашта тӯбчиён дар вохириҳои сарбасар беҳтар буданд. онҳо ҳатто ба Ман-Сити иҷозат надоданд ки 89 хол ба даст оранд, аммо ба ҳар ҳол дар ҷои дуюм қарор гирифтанд. шарти қозӣ то 3 бор аст. бубинем ки кӯшиши севими лондониён муваффақ мешавад ё ин ки не. тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. хабарҳо баромаданд ки Пауло Фонсекаро метавонанд аз Милан пеш аз рақобати даста бо Интер пеш кунанд. ин хабарро манбаъҳои италиёвӣ низ тасдиқ мекунанд. новобаста ба ин ҳам умед аст ки Фонсека то дерби метавонад дастаро идора кунад ва ҳамааш аз натиҷаи бозӣ бо Интер вобастагӣ хоҳад дошт. ӯ ҳанӯз вақти кофӣ надошт ки футболи худро дар даста ҷорӣ кунад ва бозингарон идеяи ӯро аз худ накардаанд. рақиби асосии Интер ба касе раҳм намекунад ва фаворити Скудетто дониста мешавад. иқтидори дастаро аксарият ба Манчестер Сити баробар медонанд. тибқи навиштаи Ҷанлука Ди Мартио, роҳбарати Милан бо Томас Тухел ва Эдин Терзиш гуфтушунид доштанд, аммо варианти қулай барои даста Томас Тухел дониста мешавад. вале шубҳа аст ки шояд ӯ бо сабабҳои хаос дар дохили даста ин пешниҳодро қабул накунад. илова бар ин, Тухел бо дастаҳои қавӣ ва буҷаи калон кор карданро афзалтар медонад. ана омадан ба Милан бошад, ин рушди касбияташ намешавад. серия А чемпионати ҷолиб аст. тактикаи лигаиро баъзеҳо ба бозии шохмод баробар мекунонанд. Тухел иқтидори онро дорад ки тактикаи худро ҳарчи тез дар ин ҷо ҷорӣ кунад. ӯ медонад ки бо дастаҳои бузург чӣ хел бозиро ба роҳ монад. даврони дар Челси буданаш бошад, инро тасдиқ мекунад. маҳз ба ҳамин хотир Милан ӯро дар даста дидан мехоҳад. Мартин Субименди тобистон қариб буд ки ба Ливерпул мегузашт. ҳамаи чиз барои гузариш омода буд ва Ливерпул ба маросими пешвоз омодагӣ медид ки баъди фишори Сосидад ба бозингар Мартин трансферро бекор кард. дар охир Ливерпул тобистон апорне ки ба даст наовард, чунки даста аз шиёри пешомад хушомад кор намегирад. мерсиядиҳо бо чизе ки дар даст доранд феълан қаноат карда истоданд. мухлисони Ливерпул ба назар кори кардаи Субимендиро зуд фаромӯш карданд, вале худи Субименди ҳеҷ не ки сурхпӯшонро аз ёдаш барорад. ҳамагӣ 4 хол дар 6 бозии Ла Лига ба даст орад ва акнун Мартин ба хулосае омадааст ки интизори пешниҳод аз Ливерпул дар зимистон мешавад ки ин навбат бефикр онро қабул мекунад. шояд хатогии калонаш то ин дам нагузаштан ба дастаи англисӣ дар вақти зарурӣ шавад. ҳоло ин трансфер бештар аз ҳар вақт наздиктар мебошад. Мартин бо Реал Сосидад тамдиди шартнома накард ва инро президенти дастаи испанӣ тасдиқ намуд. новобаста ба рад будани бархе аз тарафдорони Ливерпул, даста бояд Субмендиро ҷалб кунад. бозингар ҳамоне ки ба Ливерпул лозим мебошад. сифати бозии ӯро дида хулоса кардан осон аст ки чунин бозингарон ангушшуморанд ва ҷалби онҳо ҳатман интизориҳоро бароварда мекунад. чӣ қадар ғамгинкунанда набошад, ҳам карьераи Лионел Месси ва Роналдо ба анҷоми худ наздик мешавад. ҳамлагери аргентинӣ вақтҳои охир ҷароҳатҳои зиёд мебардорад ва тарки футбол карданаш аллакай наздик мешавад. Роналдо новобаста ба формаи олияш зери таъсири сину сол мемонад. ҳадафи охирини ӯ ин бозӣ кардан бо писараш дар як даста мебошад ва баъд метавонад бутсояашро ба девол овезон кунад. аммо рақобати ҳардуи ин нобиғаи футбол ба ҳамин анҷом намеёбад. фақат макони рақобат иваз мешавад. ба Роналдо аллакай касби блогериро омӯзонидем ва ӯ шогирди хуб шуду рекордҳои зиёдеро шикаст. феълан шумораи умумии обуначиёни Криштиано дар ин платформа зиёда аз 60 миллион нафарро ташкил медиҳад. Месси ҳам аз рақиби ҳамешагиаш қафо монданӣ нест. агар Роналдо YouTube канал кушода бошад, Месси бештар карда истодааст. ӯ ширкати калони продюсерӣ боз намуд ки номаш 525 розарио мебошад. ширкати Месси аслан ба барномаҳои оилавӣ, контенти телевизионӣ ба монанди филмҳо, рекламаҳо ва ташкили чорабиниҳои варзишӣ машғул мешавад. акнун мо бархурди ин ду истораро дар фазои маҷозӣ хоҳем дид, яъне аз Мистер Бист гузаштани Роналдо ва ба Netflix варзишӣ шудани ширкати Месси.
реал мадрид дар оғози мавсим боз як бозии диданиеро ба мухлисон ҳадия кард, аммо новобаста ба рақиби таърихан сабук будани испаньол барои мадридиё бозии реал чандон натиҷабахш нагузашт. дар нимаи аввал испаньол қариб ки ҳамаи мавқеъро идора мекард ва ба шогирдони анчелоти иҷозаи рахна кардани дарвозаро намедод. мбаппе ҳам дар нимаи якум чандон намоён намешуд. адаптатсияи ӯ ҳамоно идома дорад, вале футболи мехостаи мухлисонро нишон дода наметавонад. голҳои оддӣ ё аз пеналтии задаашро метавон гуфт ки бо роҳи осон ба даст омаданд. дар умум ӯ дар ҷаримагоҳи рақиб кореро карда наметавонад ки дар лигаи як мекард, чунки ҳимоятгарон иҷозааш намедиҳанд. мо танҳо зарбаи ӯро аз дур дида истодаем ва тарс аз он дорем ки мбаппе пайроҳаи азарро дар реал такрор накунад. бозӣ бо испаньол боз як нокомии мбаппе дар ҳайати дастаи нава шуд. бо будани ӯ дар бозӣ реал хатаре аз мавқеи ӯ эҷод карда натавонист. боз ҳамаи корро ҷуд беллингем мекарду чун муҳаррик дар маркази майдон буд. гуфта наметавонем ки ҳимояи испаньол ҳамон мбапперо маҳкам мекарданд, чунки бо боромадани винисиус ба майдон равиши бозӣ тағйир ёфт. ӯ нахуст ба родриго асист кард ва баъдан бошад худаш ҳам ба голзанӣ даст ёфт. барои ҳамин оғози карьераи испании Килиан Мбапперо хуб номидан хатост. бозӣ ба бозӣ ҳамин сабқи Мбаппе бетағйир мемонад. реал бошад барои он ғалаба мекунад ки реал аст. ҳатто дар бозии тамоман баъд ҳам даста рӯяе пайдо мекунад ки ба пирӯзӣ даст ёбанд. ба ҳамин тавон дӯстон, умедворам эҷодкории ман ба шумо писанд омад ва наворо бо лайки худ дастгирӣ мекунед. бо шумо будам чун ҳар вақта ман Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.